салом алейкум духтаракои аҳли гурӯҳ. Тарзи пораи имрӯзаи мо киртаи миллии тоҷикӣ мебошад. Духтаракои намин чӣ кор кардам? ҳозирашта пешаки пиштак ине диққават кардам. Ине диққавати материал 4 қабата ине духтарако. Тарафи пешак 1,5 сантиметр камтар зиёдтар мондум барои занаки буз балаҳай. Ине гарлавина духтарако хушрӯ 7 сантиметр мондум пешаки пиштака. Ине тоҷара 28 сантиметр мондум духтарако. Дарози остина ёфтам 3 сантиметр поён фуромадам. Паҳми остин 20 сантиметр 1 сантиметр ҳаққи дарз мондам. Ине духтарако хушрӯ занаки буз балаки ҳастай 28 сантиметр поён фуромадам. Ана обхват грудиша ёфтам духтаро. Обхват грудиш 13. Ине хел полукруг ине хел кардам. Поёнша трапеция задам. Ине иҷара 10 сантиметр мондам. Барои бараш кашол наёя хаёли бо иҷора ки духтем бо мебинем ки агар кашол боша бо қайга мезанем, набоша ҳичи. Ине иҷара полукруг задам. Ине духтарако хушрӯ. Ин ҳамиқа кор дора. Корш осонай. Духтаро вай кардам. Аптачкара часпондам, пешакша кругли кардам духтаро. Ине клейка кардам, часпондам. Иҷаша духтам. Ана акнун пешака дар пиштак часпондаву ине аптачкаи пиштакмо тайёр кардагиае. Акнун пешака дар пиштак мечаспонем. Ҳозир чӣ хел пешака дар пиштак мечаспонем ба шумо мефаҳмонам. Барои фаҳмондани шумо аввал пиштака мондем, баъд пешака ним сантиметри пиштак майдаи ай пешак. Баъдан аптачкара мемонем духтаракоҳо. Ана михела. Айне сари остина михела омадай. Ҷарани хел кругли. Ба сари остина медузем. Аверлок мезанем духтарако. Дарз аз сини пушт утюг мекунем. Агар касе хоҳа аввал қада будуза ба сари остина ё ки сари остина таҳ мекунем. Баъд қада медузем духтаро. Қада ки духтем да тани манекин ябор мепӯшонем. Агар вай қад кашол ки набоша барош баъдан лави домана медузем. Киртамон тамом мешавад ба ҳамин. Духтаро ине пешака пиштака часпондем остина. Ине михел аптачкара гирифта клейка мекунем. Агар ки клеем бихоҳа метавонед ки будузем. Ине михел дарза сини ақиб монда сини пушт ҳамхел утюг мекунем. Хушрӯ аккуратнияк духтаро. Ине михел. Бонувони азиз, ина киртаи мо тайёр шуд. Ина қада духтем, лави домана духтем. Ина нигоҳ кунед, лави доман кашол нест. Тарафи пеш 1,5 сантиметр зиёдтар гирифтам. Ина духтаро. Ина круглики пешак. Ина остинои мо. Ина остини дигариш. Ина